Дӯстони азиз, ассалому алайкум. Имрӯз 24 апрели соли 2026 қарор дорем дар боғи ман, деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб. Якчанд одам дар ҳамон комментариҳо пурсидан: «Ака, ҳамон гелосое ки гиҷибӣ соли гузашта ба шакл дароварда, чӣ шуд?» Мана ин гиҷибӣ, ки соли гузашта мо ба шакл даровардам, ин гелоси 2сола аст. Имсол 3солагиаш аст, соли оянда 4солагиаш мебандад. Барои чӣ мебандад? Худо хоҳад, мана ҳама гулхона шуд. Бинед, ино гулхона шуданд. Соли оянда, худо хоҳад, аз ин ҷо ман як афсонаро ба шумо нишон медиҳам, агар соғу саломат бошем. Имсол боз чӣ кор мекунем? Мана дар ҳамин шабу рӯз мо бурида будем баҳорон ҳамин гиҷибӣ. Мана хел буд, намедонам, 20-та буд, 30-та буд навда. Ҳозир мо чӣ кор мекунем? Мана бинед, мана якта навдаи мо буридагӣ боз се навда додааст: якташ дарон, дуташ берун. Даронги навдаро мо мегирем ва инашро мебинем. Се навда додааст: якта, дута, сета. Дарунанги навдаро мегирем, қувват ба берун равад. Ман инҷа якта худаш тоқа додагӣ, ин меистад. Мобайни навдаро бинед, чӣ хел кушоде аст. Дидед, мобайни навдаҳо чӣ хел кушоде аст? Ва ҳазур мо инҷа медароем, мобайни ин медароему ба шакл медарорем. Мана инро мебинем, дохил даромадагӣ аст, якташро мегирем. Инҷа боло буромада, якташро мегирем, чунки инҷа дута мондем, дута мондем. Инчунин ин тараф мебинем, ин дутаро мемонем. Ана ин бо ин рақобат мекунад. Ин дохили ин навда ин тараф омастааст, ин навдаро мо мегирем. Кушод шуд. Ин навдаам мегирем, барои ки як, ду, сета берун рафтааст, меистаду ин навдаро мегирем. Манам хеле мо кушод мекунем. Инашро бинед: як, ду, се, чорта навда додааст. Инашро мегирем ва инашро мегирем. Хулоси гап, навдаҳое ки дохил рафтааст, мегирем, ҳамон якта мемонем. Имсол оли боя мебурем, ша дута мешавад ва мобайнро кушод мекунем. Инҷа мебием, инҷа ба якта, дута, дута берун меравад. Худо хоҳад, ин имсол ниҳоят нағз мебандад ва ба шумо бастани гелосро нишон медиҳам. Гелос бояд гелоси Лапинс бошад. Кушод мекунем, дута дута мемонем. Ҳамдиёрони азиз, гулхонааш чист? Ҳозир ман партофтам, яке дига гирам. Ана инҷа, ана ина бинед, фарқияти гулхона ва бегулхона. Мана бинед, ин гулхона надорад, ин якта барг дорад. Дидед, а? Ин дави ҳаминсола аст. Ин дави имсоло гулхона надоранд. Гулхонааш чи аст? Ана ина бинед, инҷа ҳала пайдо шаги, сета, чорта барг дораду якта якта чашмаки калон дорад. Ин гулхона мегӯянд. Инҷа ҳамаш, худо хоҳад, соли оянда пур аз гул мешавад, пур аз мева мешавад ва ман ба шумо инҷо меваашро нишон медиҳам. Худо хоҳад, кадом гелоси ман як дона баста буд, ҳамин Лапинс буд, чӣ буд, дар берун буд, дигараш буд, ин набастааст, ин бастагӣ нест дар ин ҷо. Ана, ҳамдиёрони азиз, дидед, сохти ба шаклдарои гиҷибиш ана ҳамин аст. Инҷа як 20-та навда зиёд аст. Ин навдаҳо баланд мераванд, оли 2,5 метр мераванд. Худо хоҳад, пур аз гелос мешавад, ранги афсона мешавад. Ба шумо нишон медиҳам баъди 3-4 сол. Ман дидед, ман чӣ қадаршо бурида партофтам. Баъде ки 3-4 сол гузашт, мо инро гиҷибиро давом метиҳем ё ки ба буттаи испанӣ мубаддал мекунем. Хай, бо ман ба шумо нишон метиҳам. Ҳамдиёрони азиз, мана арӯсака дидед. Ба касе маъқул бошад ин кори ман, якта лайк монад. Дар паноҳи Худо бошед.